салом дӯстони азиз, имрӯз мехостем ки қурутоб кунем ва дар шумо тарзи карданаша нишон диҳам ва бугум ки ман чӣ чизора истифода мебарам дар Германия. Барои хамир мода дар кор мешавад. Хамири оддӣ мекунем: об, якта тухм, намак ва орд. Барои фатира варақӣ кардан ман мегирам фланзенфет и топлёное масло варақӣ мекунам хамира. Барои чака мегирем йогурт милт ва айран, ҳардуша аралаш мекунем ва рӯғани зағир. Дар Германия инами лён ойл рӯғани зағир аст. Болошта мехоҳам имрӯз кунам камтарак гӯшт. Барои салати оддӣ помидор, бодиринг, пиёз ва зелен ва дар болош сабзӣ и тезӣ. Хамири фатира ман тайёр кардам ва мондам ки камтарак иста хамир мулоимаки нағз шид. Ҳозир тунук мекунам ва нишон медиҳам тарзи буриданша. Рӯғана мондам дар сковородка, бояд рӯған ол шавад ва тарзи печондани хамир ман нишонтон медиҳам. Ина хамир ман тунук кардам. Столи ман камтар майдатара, хамирам калонтарак шид. Аввал да фикр кардам ки 2 фатир мекунам ва гуфтам биё якҷоя карда 1 фатири калон мекунам, шаки тезтарак паза. Мерезем ҳозир рӯғана ва рӯғана тунук мекунем. Фикр мекунам ки ҳозираш дабаста. И рӯғана ман истифода мебарам ҳам да фатир, ҳам да самбуса. Хамира варақӣ нағз мекунам. Мешакам ва мемонам ки камтарак ях кунам. Ина ин тарафта нарасид, ҳозир бояд камтарак рӯғанаш бирезам. Тарзи хамира печонданаш ман мебарам хамирма дроз, баъд кулула карда мепечонам ки варақӣ шавад. Имрӯз мебарам калонтар. Ман хамирма буридам, хеле қисм кардам. Ҳозир ҳар якташа гирифтам боло ба боло мемонам ва мепечонам. ҳар якташам мегирем ва кашида ранги рулет бурин мепечонем. Ана ҳамаш варақӣ метияша. Охирон слоиша мепечонам, калон шид ва иҷаша ай поён оварда маҳкам мекунам. Як бор меҷиқамша, мемонам якчанд дақиқада дар морозилники, камтараки дига ях мекунам ва мекунемша тунук. То хамирам камтарак ях кардана дар холодильник, мегӯям гӯшта реза кунам, майда резаш мекунем, баъд жарид мекунем. Шамфи 4 ба фикрам басай. Мирам ай холодильник бировардам, ҳозир тунук мекунем. Ман фатирма тунук кардам, ҳозир болоша мекунам тухм. Аз сабаби ки ман мухбар надорам ва хешта бора шиносое ки омада буданд гуфтагӣ нестем ки биёран, ёдмон мебурора, ман ҳамехе кардам бо вилка. Ҳозир роӣ мекунем духовка. Духовка ман мемонам 200-220 градус, барое ки духовкаи ман баландай, тақрибан 20-25 дақиқада. Фатира дар ин духовка мондам, равон кардам ва 220 градуста мондам. Баъди як 20 дақиқа хавар мегиремша. Дӯстони азиз, фатири мо пухт. Азиз, ма андохтем камтарак дуғ, мондагиша меандозем. Ма дуға ба оби ҷӯш мешакам, баъд зево меҷӯшонамша. Чакаша зиёд мекунем, барое ки хамир ҳамаша мекашад дахилаш. ҳозир меандозам и пиёза, ай болош ва ай болои и пиёз
میریزیم روغنمون. روغنمون میریزیم. روغن زغیر. و میچینیم میبلوش سالاد. میبلوش میبیه سالاد سوزینی یک طرفش و در طرف موندگیش میچینیم گوشت. دوستان عزیز، قرطوب ما تیار شد. قرطوب با روغن زغیر و گوشت. میتونین که پزین و به همه شما یک روزی خوش و یک روزی پربرکت رو تمنا دارم. خیر.